салом алейкум бардорои намуда шаҳри бухтар мешем дар телефонбозори кӯчаи бор бачаҳои ҷавз бачаҳо бозорай шумо чӣ хеле кедисен любой модели телефонои ина ҳастай бачаҳаку шумо подписат сакинед лайка фаромӯш накунед ҳамаи модели телефона дорем дар бора шумо гап мезанем бачаҳаку лайка биҷихем подписат сакинед ина шумо телефонотона биёрем болои штумкани хеле ҳам мешава ина дар шаҳри бухтар мешем дар телефонбозори кӯчаи бор меган инҷа ина бари марғ бозор кафтар бозори ҷа меган бачаҳо ина ина кадоми ҷа намедонам бачаҳо ина бия ҷа ҳар рӯз бозора ина даромадгоҳш айна мусна рост медрои нахе медрои рост мия ина ҷа дукони бачаҳои хидмона ина тамошо кунед ина телефонои зур S10 S20 S21 плюс A52 A32 A31 A11 A12 A10 A02 A20 айфон любой модель телефона ҳаст ина A80 ам дорем A70 ам дорем A31 A41 ҳамаи модель телефона ҳаст бачаҳаку ина тамошо кунед подписатсия лайка фаромӯш накунед бачаҳаку ина умунаҷонам ши сав дошти чи сав дошти саимуна тамошо кунед бачаҳаку телевизор овардагиам бо фурӯшӣ